салом тамошобинони гиромӣ, ба озмоишгоҳи мо хуш омадед. тавре ки мушоҳида кардед, мо дар озмоишгоҳи барномаи таҷриба қарор дорем ва имрӯз ман беназир омодаам ки шуморо боз бо як озмоиши ҷолибу шавқовар шинос созам. тамошобинони азиз, барои ҳар як барнома ман кӯшиш мекунам ки ба шумо таҷрибаҳои наву соддаро нишон бидиҳам, то ки шавқу ҳаваси шумо ба иҷро кардани таҷрибаҳои гуногун зиёд шавад ва шумо ин таҷрибаҳоро иҷро намоед. махсусан кӯдакон агар аз синни хурдсолӣ ба иҷро кардани таҷрибаҳои гуногун машғул шаванд, зеҳни онҳо қавӣ мегардад ва фаҳмиши онҳо комилтар мешавад ва онҳо аз хурдсолӣ ба илмҳои дақиқ таваҷҷӯҳ пайдо мекунанд. тамошобинони азиз, имрӯз ман ба шумо як таҷрибаи бисёр шавқовару ҷолибро омода кардам ва биёед ман шуморо ҳозир бо маводе ки дар таҷрибаи имрӯза мо истифода мебарем шинос месозам. дар таҷрибаи имрӯза ба мо лозим аст коғаз, чӯбчаҳо, гугирд, шам ва шир. бале тамошобинони азиз, дар таҷрибаи имрӯза мо ширро истифода мебарем. пеш аз ин ман ба шумо таҷрибаҳое ки бо шир анҷом мешаванд нишон надода будам, аммо бо шир якчанд таҷрибаҳои бисёр ҷолибу шавқоваре метавонем анҷом бидиҳем ки дар барномаҳои оянда ман кӯшиш мекунам ки ба шумо нишон бидиҳам. бинандагони азиз, дар барномаи имрӯза мо як намуди дигари навиштанро меомӯзем. яъне чӣ тавр? мо метавонем дар рӯи коғаз бо қалам нависем, бо маркер, фломастер ва ё дигар. аммо дар барномаи имрӯза, тавре ки гуфтам, мо як намуди дигари навиштанро ёд мегирем ва шир ба мо барои ҳамин лозим мешавад. бале, мо дар барномаи имрӯза бо шир навистанро ёд мегирем. ба шумо ҷолиб шуд? пас биёед ҳарчи зудтар таҷрибаро шурӯъ мекунем. коғазро мегирем. ин як коғази оддии сафед аст. акнун дар он бо шир тасвир мекунем. албатта ки мо аз чӯбчаҳо истифода мебарем. барои иҷрои ин таҷриба камтар шир лозим мешавад, аммо ман онро бисёртар гирифтам, то ки ба шумо маълум шавад ки ин шир аст. акнун бо чӯбча ба рӯи коғаз менависем. тамошобинони азиз, ман дар рӯи коғаз номи худро менависам. шумо метавонед номи худро, номи модари худро ва ё номи наздикони худро нависед. умуман чӣ чизе ки мехоҳед метавонед дар рӯи коғаз тасвир кунед ва ё нависед. албатта навиштаҷоти мо хуб маълум намешавад, аммо таҷрибаро бо диққат тамошо кунед ва шумо бо шир навистанро ёд мегиред. ана тамошобинони азиз, ширро мо як тараф мегузорем, он дигар ба мо лозим намешавад. ана тамошобинони азиз, ман дар рӯи коғаз номи худро навиштам. боз ҳам такрор мекунам ки шумо чӣ чизе ки мехоҳед, чизе ки ба шумо писанд аст, метавонед дар рӯи коғаз тасвир кунед ва ё нависед. навиштаи мо аллакай каме маълум мешавад ва ин барои он аст ки шир коғазро тарк кард. аммо мо бояд мунтазир шавем ки коғаз хушк шавад, дар он ҳолат навиштаҷоти мо маълум намешавад. хуб, бинандагони азиз, мо мунтазир шудем, коғаз хушк шуд. ҳоло бошад
мо бояд коре кунем ки навиштаҷоти мо маълум гардад, яъне намоён гардад. Барои ин кор мо аз оташ истифода мебарем, яъне гугирдро гирифта шамъро равшан мекунем ва коғазро дар болои шамъ медорем. хуб, биёед шамъро гирифта онро равшан мекунем. бинандагони азиз, иҷро намудани ин таҷриба бе кӯмаки калонсолон ва ё бе ҳузури онҳо қатъиян ман мебошад, зеро дар ин таҷриба мо оташро истифода мебарем. шамъро равшан мекунем ва онро дар рӯи зарф насб мекунем, то ки рост истад. аллакай шамъ рост меистад ва тавре ки гуфтам, барои намоён шудани навиштаи мо бояд коғазро ба шамъ наздик кунем, аммо онро бояд ба шамъ нарасонем, зеро коғаз метавонад бисӯзад. ана тамошобинони азиз, мо коғазро ба шамъ наздик мекунем ва бубинед, маҳз он ҷое ки мо бо шир навишта будем, ана ҳамон ҷо зард шуда истодааст. бубинед, навиштаҷоти мо аллакай намоён гардида истодааст. давом медиҳем. бинандагони азиз, шумо бояд аз калонсолон хоҳиш кунед ки ба шумо ёрӣ диҳанд ва эҳтиёткорона навиштаҷотро намоён кунанд. ана бубинед тамошобинони азиз, навиштаи мо ба пуррагӣ намоён гашт. ана тамошобинони азиз, мо ба ҳадафи худ расидем, тавонистем дар рӯи коғаз тасвир кунем. аммо шумо дидед ки ба мо шамъ лозим шуд, то ки навиштаи мо бо шир дар рӯи коғаз намоён гардад. ана ҳамин буд таҷрибаи ҷолибе ки ман мехостам ба шумо нишон бидиҳам. тамошобинони азиз, мо таҷрибаро иҷро кардем, тавонистем бо шир дар рӯи коғаз нависем. акнун фикр мекунам ки ба шумо сабаби ин таҷриба ҷолиб шуд. мехоҳед сабаби ин таҷрибаро фаҳмед? пас бодиққат бошед. сабабро тамошо мекунем. сабаби ин таҷриба дар он аст, ки шир дар дохили худ кислота дорад ва дар вақти расидани гармӣ аз худ пайи зард боқӣ мемонад. вале агар ба он гармӣ нарасад, пайи шир маълум намешавад. ба ҳамин монанд аз сода ва лимӯ низ истифода бурдан мумкин аст. ана тамошобинони азиз, сабаби ин таҷрибаи ҷолибро низ фаҳмидем. акнун шумо медонед ки барои чӣ ҳангоми наздик кардани коғаз на ҳамаи коғаз зард мешавад, балки маҳз ана ҳамон ҷойҳое ки мо бо шир нависта будем. бинандагони азиз, бубинед, инҷо ман дар як коғази дигар номи барномаро навистам. ҳамин тариқ шумо метавонед ин таҷрибаро якчанд маротиба анҷом дода, шавқу ҳаваси худро ба анҷом намудани озмоишҳои гуногун бештар кунед. умедворам ки таҷрибаи имрӯзаи мо ба шумо писанд омад ва шумо ҳатман ин таҷрибаро иҷро мекунед. бинандагони азиз, вақти расидааст ки ман бо шумо хайру хуш кунам. агар шумо мехоҳед озмоишҳои наву ҷолибро боз омӯзед, маро дар барномаҳои оянда мунтазир бошед. хайр, хуш бошед.